11 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар ноҳияи Ховалин осорхонаи таърихии асри сангро мавриди истифода қарор дода, ҳамзамон бо корҳои ҳафриётии бостоншиносон дар мавзеи таърихии Кулдара шинос шуданд. дар осорхонаи таърихии асри санги Ховалин ёдгориҳо ва бозёфтҳои нодири таърихӣ ки дар натиҷаи ковишҳои бостоншиносон аз мавзеъҳои таърихӣ аз ҷумла Кулдара, хонақоҳи 1-2 дарёфт шудаанд, ҷамъоварӣ гардидааст. зимни шиносоӣ ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки ёдгориҳои осорхонаи мазкур бозгӯй аз 3 давраи таърихӣ асри санг, асрҳои миёнаи барвақт ва миёнаи охир мебошад. олоти кории сангӣ ки қисми зиёди бозёфтҳои ин осорхонаро ташкил медиҳанд ба давраи палеолити поин тааллуқ дошта беш аз 950 000 сол умр доранд. боиси ифтихор аст, хирсандӣ аст ки дар замони соҳибистиқлолӣ ба ҳамин бостоншиносиву ба худшиносиву худогӯҳии миллӣ ба ҳамин бисёр эътибори калон дошта ва бо ибтикори неки сардори давлат имрӯз дар ҳамин мавзеъи қадимтарини Осиёи марказӣ Кулдараи Ховалин як осорхонаи асри санг дар инҷа бунёд ёфтааст. раҳи мунфарш барои сайёҳову барои бостоншиносо як ҷои муайяни истироҳати дамгирӣ ки боиси хирсандӣ мебошад. ин осорхонаи таърихии ноҳияи Ховалин ба омӯзиши давраҳои гуногуни таърихӣ аз ҷумла асри санг, асрҳои миёнаи барвақт, давраи антиқа, миёнаи охир, қарнҳои 18-19 ва баъди истиқлоли давлатии Тоҷикистон мусоидат намуда дар тарбияи насли ҷавон барои худшиносиву ватандӯстӣ ва арз гузоштан ба таъриху тамаддуни ғановатманди миллати тоҷик нақши бориз мегузорад. бо ташаббуси пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мо олимони ҷавон дар давраи истиқлолият бо дастовардҳои нав ноил гардидем. ин дастовардҳое ки мо аз ҷануби Тоҷикистон бевосита аз ноҳияи Ховалин, аз ёдгориҳои асри санг ба даст омада ва инчунин ин бозёфтҳоро мо дар осорхонаи асри санги Кулдара дар як гӯшае қарор додем ва дар болонависи он дарҷ намудем ки дастовардҳои бостоншиносони давраи истиқлол. ба иттилои таърихшиносон кашофи ёдгориҳои мазкур бостоншиноси шинохтаи Тоҷикистон Вадим Ранов буда дар натиҷаи ковишҳои бостоншиносии ӯ бештар аз 1000 ёдгории ҷангиву шикорӣ ва рӯзгордории аввалин одамон пайдо гардидааст ки аз санги сангобии навъи галка сохта шудааст. пас аз шиносоӣ бо осорхонаи таърихии асри санги Ховалин, сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷараёни корҳои ҳафриётии бостоншиносон дар мавзеи таърихии Кулдара ки каме дуртар аз осорхона ҷойгир мебошад, боздид намуданд. зимни боздид аз ҷараёни корҳои ҳафриётии бостоншиносон иттилоъ дода шуд ки Кулдараи Ховалин қадимтарин гӯшаи Осиёи марказӣ ба шумор рафта, дар ин мавзеъ бошишгоҳҳои замони асри санг палеолити поин ёфта шудааст. соли 1981 тасодуфан як бозёфте дар Кулдара ба даст омад ки давраи палеолити поёни асри санг дарак медод ва дар ин ҷо ковишҳоро оғоз намуданд. дар соли 1981 то 1984 бошишгоҳҳои қадимтарини инсон дар Осиёи марказӣ ба даст омаданд, пайдо шуданд. ёдгориҳои бозёфтшудаи мавзеи таърихии Кулдара аз он гувоҳӣ медиҳанд ки ҳанӯз 1 миллион сол пеш дар ин ҷо одамони қадима Homo erectus-о умр ба сар мебурданд. ин ёдгорӣ аз муҳимтарин ёдгориҳои таърихи башарият ба ҳисоб мераванд ва дар баробари муҳим будани он барои таърихи башарият, инчунин барои оянда, барои таҳқиқотҳои оянда заминаҳои назаррас фароҳам омада ва бояд иброз дошт ки чуноне ки зикр намуданд 12 қабати маданӣ дар ин ҷо мавриди таҳқиқ қарор гирифтааст ки аз ҳама қадимтарини он 11 ва 12 қабат мебошанд ки тақрибан 955 1 миллион солро дар бар мегиранд ва ин бозёфтҳо
از در عمق 120 متر چقوری که از سطح این تپه ها موجود هستند به دست آمده و باید ابراز داشت که این یادگاری موقع علمی تاجیکستان ما را در عرصه بین المللی باز هم معرفی می نماید. آموزش موضوعهای تاریخی حدود جمهوری مخصوصاً آثار دوره عصر سنگ در زمان صاحب استقلالی وسعت تازه پیدا نمود. محض با تشبس‌های فرهنگ‌دوستانه و دوراندیشانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان موضوعهای تاریخی کشور ما با جلب باستانشناسان داخلی و خارجی مورد آموزش و احیا قرار داده شد. نگاره و یادگاری‌های بازیافت شده این مسیر گواهی آن است که تاجیکان ملتی کهن‌بنیاد بوده تاریخ پرغناوت دارند.